олим, мутафаккир ва ҳакими барҷаста Абӯрайҳон муҳаммад ибни Аҳмади Берунӣ соли 1973 дар шаҳри Кот ки аз собеиёни Хоразм буд, дар оилаи ба назар намоёне таваллуд ёфтааст. Пеш аз ҳама соҳиби истеъдоди фавқулода доштани Абӯрайҳонро муаллим ва устоди ғамхори ӯ, донишманди машҳури давр Абунасри Мансур ибни Ароқ кӯшиш намуда баён намудааст. Абӯрайҳон барои асосҳои илми Машриқзаминро аз худ намудан саъй менамуд то забонҳои арабӣ, ҳиндӣ, юнонӣ, ибрӣ ва паҳлавиро омӯзад. Вай пас аз омӯхтани ин забонҳо боигарии маънавии онҳоро ба куллӣ аз худ намуда ба олиме табдил меёбад, ки доир ба илмҳои ситорашиносӣ, фалсафа, математика, тиб, ҷуғрофия, маъданшиносӣ, масоҳӣ яъне геодезия ва таърих на танҳо баҳсу мунозираҳо менамояд, балки оид ба ҳар яки онҳо асарҳои мукаммале эҷод мекунад. Берунӣ аввалан ба Рай ва баъдан ба шаҳрҳои Исфаҳон, Ҳамадон, Табарисону Гургон рафта, як давраи муайяни ҳаёташро дар вазъияти ба шамсу маъолӣ наздикӣ доштан мегузаронад. Берунӣ қариб 15 сол азоби беватанӣ кашида, дар ин муддат ба шаҳрҳо ва олимону шахсони бузурги таърихӣ шинос шуда, бо бештари онҳо мулоқот ва баҳси сиёсию илмӣ менамояд. Саҳв намекунем агар мо дар зарфи ин солҳо таълиф карда шудани асари Осорулбоқияро хидмати ҷовидонаи олим ҳисоб намоем. берунӣ дар соли 1000 аввалин асари илмии худ Осорулбоқияро таълиф намуд, ки ин вақт 27 сол син дошт ва онро ба амири Гургон Шамсулмаъоли Қобус бо унвони Осорулбоқия Анъул Қурун Алхолия тақдим намуд. ҷолиби диққат аст, ки барои Берунӣ дар масъалаи баён кардани ҳақиқати таърихӣ, ақидаҳои фалсафӣ, асосноки мавзӯи баҳсу тадқиқ, тафовути урфу одат, оину кеш ва мазҳабии ин ё он халқ тақрибан аҳамият надорад. Вай дар ин бора шахсан таъкид мекунад, ки мо тарафдорӣ аз касе накардаем ва беғаразона фикрронӣ намудаем. берунӣ таваҷҷӯҳи махсусе нисбат ба таълимот ва шахсияти таърихии мониву Зардушт дошт. дар ин мавзӯъ ақидаҳои хешро ошкоро ба мардум баён мекард. ҳангоме ки ислом ба тамоми ҳастии худ ба муқобили монию Зардушт ба таълимоти онҳо мубориза мебурд, ошкоро ба ҳимояи онҳо мебаромад. масалан, иртиҷопарастони ислом Зардуштро ҳамчун шахси ҷодугар маънидод намуда, ба ӯ ҳар гуна разолату бадахлоқиро нисбат медоданд, то ин ки нафрати ҳамагонро барангезанд. берунӣ дар ҷое гуфта буд: Зардушт дар илму дониш пояи баланде дошт, ки илми моҳигирӣ назди дониши ӯ оҷиз будааст. берунӣ офарида шудани китоби авасоро яке аз муваффақиятҳои наҷиби инсоният мешуморид. вай на танҳо ба масъалаҳои илмии ҳаёт, ки асосан ба таҷриба ва мушоҳидаҳои аз овони ҷавонӣ кардааш такя намуда, бо таҳқиқи фавқулодаи ҳолатҳои сайёраҳо, ихтилофҳои қавмҳои гуногун, вобастагии ҷирмҳои осмонӣ ба ҳамдигар ва ғайраҳо мувофиқи таълимоти илмӣ, ҳайъату табиатшиносӣ дуруст муайян мекунад, балки як қатор мулоҳизаҳоеро нисбат ба илмҳои фалсафа, забоншиносӣ, биология ифода менамояд, ки онҳо имрӯз ҳам моҳияти илмии худро гум накардаанд. ӯ гуфта буд: тағйироти қиёфа, ранги пӯсти бадан, ахлоқ, хулқу хӯй на танҳо ба насаб вобаста аст, балки ба мавқеи зист, об, ҳаво ва ғайра зич алоқаманд мебошад.
аз рӯзгори абӯрайҳон чизи дигаре низ ҷолиби диққат аст. вай боре бо ҳаким ибни сино вохӯрда дар мавриди баёни масъалаи пайдоиши ҳарорат чунин мегӯяд: ба ақидаи ман зери курраи қамар оташ вуҷуд надорад ва чун фалак сариъулҳаракат аст, аз суръати ҳаракати он ҳарорат ёфт мешавад. ман ин масъаларо дар ҷои дигаре низ дар китобам дарҷ намудаам. нагуфта намонад ки то ба имрӯз аз мероси гаронарзиши берунӣ осори андаке дар даст мебошад ки он ҳам қобили қабул ва арзиши бузурге дорад.